که کانال блок кардан моро намешаванд карда тоҷик бояд бипара гирифтем ҳаёт наслаждаться кунем мегӯянд ку ҳам хеле кунем короче хит кардем 5000 рубл опа ғалтид иш ғалтид пух уже ай сар ай худо нашикаст боша аксияи идонара сар кардем болои аксияи идона мо шумо аввал аксия мегӯм баъд нархнаро гап мезанам телефонакое ки дар пиши ма десен телефонакои арзон и телефонакора барои шуморо нархша дани момент 64 5000 рубл опа ғалтид иш ғалтид пух уже ай сар ай худо нашикаст боша нашикастага ҳеҷ кона мекунам ира нархша барои шуморо 4990 рубл ва 128 бошад нархша барои шуморо 6500 рубл кардем болои и бардораи азиз телефонакои Samsung бениҳоят арзон кардем Samsung ва иҷода бошад телефонои Samsung A55 Samsung A56 Samsung A36 просто нарх навошано мефаҳмем ҳозир шок да меғалтем ман намедонам чӣ ба лекин шумо ма бовар мекунем ки нархҳоро мебинем просто ҳайрон мемонем просто телеграм канал медорем Realphone Moskva 12000 подписчик дорад ина просто да болои Samsung мезанед ниё кунед дӯстои азиз Samsung нархша аввал нишонтон метиҳам ниё кунед Samsung A16 6 чанд сум буд брат 16000 буд ҳозир нархша барои шуморо арзон кардем 13990 рубл яъне ки 2000 рубл 2000 3000 то 4000 нарх телефонҳо ҳамаш арзон шудаган ай кадом ҳисоб ай ҳисоби оне ки курси доллар поён шудаган болои барои шуморо скидкаи калон кардем худо хоҳад нарх наво ҳамаш ҳозир дар телеграм туғрӣ карда пафтесем метавонед ки бемалол бидоред нарх наворо дар ҳамоҷа бинед телефоно ҳамаш дар наличӣ ҳаст ва дӯстони азиз ҳар як нафаре ки меояд ай магазини Realphone телефон харидорӣ мекунад чӣ хел ки медонед правильно магазини Realphone ҳар як клиента мисол бе подарка ҷавоб наметиҳад ҳар як касе ки телефон мехарад ай дохили ана ҳамин шарикаҳо як подаркара мегирад худо хоҳад дар дохили телефон дар то ҳамин сеҳими ида 4 та дига телефон мемонем насиби касе да бошад хуб пӯст ҳамин телефонҳоро соҳиб шавад хуб чӣ мегем бардораи азиз магазин рӯзи идам кор мекунад метавонед ки биёед магазинда харидтонро бикунед телефонако падаркаҳоятонро бигиред биред беғарзи ин телефонакое ки мисол ма Samsung гуфтам инҷа Redmi-ҳоро ҳам ҳастанд Tecno Spark-ҳоро ҳам ҳастанд Infinix ҳам ҳастанд iPhone-ҳо ҳастанд Poco ҳаст любой намуди телефона метавонед ки бидроед биёед телефона хеда дастон бигиред ина мисол ин Samsung A56 хатон накунам да ина метавонед телефона бигиред проверка кунед бачаҳо дар инҷа ҳастанд ёрдамтон мекунанд телефонҳоро мегирем полни проверка мекунем маъқул дошти мегӯ радной ята ҳамин телефон буте таб туда мегирад телефон метиҳад худо хоҳад телефонҳоро ҳамаш дар 1 сол гарантия метем 1 сола официални гарантия берун айвай ва магазин Realphone чӣ гуфтам падарка мегирен ва иҷода бошад бо дигар намуди аксессуар ҳастанд ва мошинкаҳо кам монда мошинка меёрем худо хоҳад чихол аксессуар кабел любой чи бо соатҳои падарични мисол соатакои чотка ҳам ҳастад метавонед ки бигирен масалан ай ҳаёт наслаждаться кунем мегӯянд ку ҳам хеле кунем кардем дӯстои азиз биёед адресои мо шаҳри Москва метро Бутырский 4-ум хат торговый центр Зелёний ва ҳозир оператор дар охири видео шумода мемонад чӣ хел магазин омадана метавонед ки бинен магазин биёед ва нагуфтанам монад бардорое ки Тоҷикистон хона рахкен бардорое ки ай Тоҷикистон моро тамошо кардем метавонед ки ба Realavia муроҷиат кунед яъне ки Realavia шумода билетҳоро ба нархҳои дастрас ба ҳама сам новобаста аз оне ки ба куҷо мехоҳед шумода ба нархи дастрас навишта метиҳад телеграм канал дорад Realavia қариб ки 1000 та зиёд подписчик дорад қариб 5000 та ҷамъ карда будем ки канала блок кардан моро намешаванд карда тоҷик бояд бипара гирифтем канали нав шудем дар байни 3 рӯз ҷалакай 1000 та гузашт ва ҳам каналам будорен обуна шуда монед худо хоҳад авиакасам каналаш пеш мерава нарх намои дастрас барои шумо номера барои муроҷиат 925 371 0388 ёки поёнгиш 0333 ҳамин номерро муроҷиат мекунед авиакасир шумо ҷавоб метиҳад полни сар формаш чотка короче ба дили пар метавонед ки муроҷиат кунед Realavia ва командаи Realphone дар хизмати хитай биё телефонакота биги бира саломат бошед.